дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Ассотсиатсияи байналмилалии илмии минтақавӣ ҳамоиши байналмилалии илмию амалӣ дар мавзӯи рушди устувори минтақавӣ дар Осиёи Марказӣ баргузор гардид, ки он то 6 май идома мекунад. ҳадафи ҳамоиш ба платформаи байналмилалӣ табдил додани рушди устувори минтақавӣ дар Осиёи Марказӣ, муаррифӣ ва муҳокимаи охирин таҳаввулот ва навовариҳо дар ин самт мебошад. дар ҳамоиш олимон, муҳаққиқон ва коршиносон аз дохил ва хориҷи кишвар иштирок намуданд. раёсати донишгоҳ зимни чорабинӣ баргузории онро барои иттиҳоди илмии минтақавии Осиёи Марказӣ муҳим арзёбӣ намуданд. таъкид карда шуд, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди устувори минтақавӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд, зеро рушди баробари минтақаҳои кишвар яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ маҳсуб меёбад. Меня зовут Махаббат Рамазанова. Я являюсь исследователем, доцентом в университете Портукаленсе, Португалия. Целью данной ассоциации является развитие региональной науки в Центральной Азии. Мы очень рады побывать в Таджикистане, где собрались ученые с разных стран Центральной Азии, Португалии, Бразилии, Польши, где ученые будут обсуждать вопросы, связанные с региональным развитием, будут устанавливать сотрудничество. И надеемся, что эта конференция будет плодотворной и будет следующим шагом для укрепления нашей ассоциации и дальнейшего сотрудничества с Таджикским государственным университетом имени коммерции. дар идомаи ҳамоиш иштирокчиён иброз намуданд, ки ҳамоиши чоруми байналмилалии илмию амалӣ бо мақсади баррасии масъалаҳои мубрами рушди устувори минтақавӣ дар мамлакатҳои Осиёи Марказӣ баргузор гарда, барои муаррифӣ ва муҳокимаи охирин таҳаввулот, навовариҳо ва табодули таҷриба дар ин самт имконияти мусоид фароҳам меорад. бисёр хурсанд ҳастем, ки дар партави сиёсатии пешвои муаззами миллат дар ҷумҳурии Тоҷикистон олимон ва муҳаққиқон оид ба самти рушди иқтисоди сабз, иқтисоди рақамӣ, ба иқтисодиёти ҳушманд ва дигар барномаҳое, ки таҳризӣ шудааст дар стратегияи миллии рушди иқтисоди ҷумҳурии Тоҷикистон. нисбати ин барнома тадқиқотҳои худро имрӯз пешниҳод мекунанд ва мусаллам аст, ки натиҷаи корҳои тадқиқоти онҳо дар журналҳои тақризшавандаи Аврупо дар маҷаллаи Scopus рӯи чоп меояд. инчунин дар мавзӯъҳои самараи иқтисодии доломҳои нақлиётии фаромиллӣ, аз арзёбии пешакии таъсири онҳо чӣ омӯхта метавонем? модели ҳамкориҳои фазоӣ бо назардошти истифодаи замин, нақши муассисаҳои таҳсилоти олии Тоҷикистон дар ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор ва дигар мавзӯъҳои мубрам маърузаҳо намуданд. дар фарҷом байни иштирокчиён саволу ҷавоб, мубодилаи афкор ва муҳокимаи маърузаҳо сурат гирифт.